дар ҷумҳурии тоҷикистон аз тарафи роҳбарияти олии мамлакат ҷиҳати муаррифии таъриху фарҳанг ва мероси пурғановати миллати тоҷик ҷалби ҳарчи бештари сокинон ба илму китобхонӣ, дарёфти истеъдодҳои нав дар бахши санъати навозандагиву сарояндагӣ, эҷоди асарҳои нави мусиқӣ ва рассомӣ тадбирҳои мушаххас андешида шуда, дар ин раванд озмунҳои ҷумҳуриявӣ дар сатҳи баланд ташкил ва баргузор карда мешавад. Ин аст ки дар ноҳияи Ашт даври аввали озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман гузаронида шуд. ҷараёни озмун бори дигар собит сохт ки дар кишвар аҳли ҳунару эҷод хело зиёд буда, ҳар як иштирокчӣ бо ифтихори баланди миллӣ ва маҳорати нотакрор ҳунарнамоӣ намуда барои соҳиб гаштан ба мақоми ифтихорӣ ҷаҳду талош меварзид. Бояд тазаккур дод ки озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман таҳти сарпарастии бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз соли 2019 инҷониб баргузор шуда, мақсади озмун муаррифии фарҳанги волои миллати тоҷик, таблиғ ва эҳёи санъати миллӣ, эҳтиром ва арҷгузорӣ ба суннатҳои неки аҷдодӣ, баландбардоштани сатҳи касбии асарҳои нави мусиқӣ, навозандагӣ, сарояндагӣ, маҳорати касбии ҳунари мусаввирӣ, ҳайкалтарошӣ, ороишгарӣ ва либосдӯзӣ, интихоби намунаҳои беҳтарин оҳангу суруд, коллексияҳо ва асарҳои рассомӣ мебошад. Дар даври аввал дар ноҳияи Ашт зиёда аз 80 нафар сокинони касбу кори гуногун дар озмун ширкат варзида, аз рӯи номинатсияҳои сарояндагӣ, навозандагӣ, дизайн, оҳангсозӣ маҳорату малакаи худро пешкаши ҳайати ҳакамон гардониданд. мақсад аз баргузории ин озмун дарёфти истеъдодҳои нав, чеҳраҳои нави санъат мебошад. дар ин озмун зиёда аз 80 нафар иштирокдорон, якчанд нафар довталабон ба даври вилоятӣ роҳхат гирифта иштирокчии даври вилоятӣ гаштанд. боиси ифтихор аз он аст ки ман имрӯз дар ноҳияи Ашт дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман иштирок карда дар жанри академӣ бо суруди яъне Тоҷикистон ҷои намоёнро ишғол карда ба даври вилоятӣ озмун яъне роҳхат гирифтам ва мехоҳам дар озмун иштирок карда, дар вилоятӣ, дар ҷумҳуриявӣ иштирок карда ҷои намоёнро ишғол кунам. бо мақсади дар сатҳи баланд ташкил ва баргузории озмунҳои мазкур, қарори дахлдори раиси вилоят низ ба тасвиб расида, шуруъ аз моҳи апрел даври шаҳру ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман баргузор карда мешавад. ҳамакнун аз ноҳияи Ашт даври аввали озмуни мазкур оғоз ёфта, ғолибон ба даври вилоятӣ роҳхат мегиранд. طبق نظامنامه این آزمون در 3 دوره منطقوی، ولایتی و جمهوریوی برگزار گشته در نهایت بهترین ها با دیپلم و تحفه های پولی قدردانی کرده می شوند. دوام چند سال اخیر برگزاری چنین آزمون ها در بین جامعه استعدادهای نو را افشا نموده، همزمان جامعه کشور شخصان کسب و کار گوناگون را به علم و فرهنگ و صنعت جلب ساخت.